салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Ман ҳастам Парвиз аз канали Самвой ТВ Екатеринбург. Хабари имрӯзаи мо дар бораи духтури дандон. Як бародармон тӯли чандин сол аст ки дар шаҳри Екатеринбург кор ва фаъолият кардааст ва ҳозир бошад ба худ як стоматолог як кабинет кушодааст. Мана видеоашро бинед дӯстони азиз, кабинеташ аст. Ин бародар барои мо шумо дар шаҳри Екатеринбург хизмат мекунад. Диагностика, яъне дидани дандони шумо ки чӣ касал дорад, лечени кардан дар кор ё кандан дар кор ё пломба, инаш бепул аст. Яъне маълумот гирифтан, маълумот додан барои шумо бепул аст, ройгон. Шумо дуруст бифаҳмед ки диагностикаш бепул аст. Шумо рафтен даҳани шуморо кушода дид дандонотона чӣ дард дора, воспалени дора, кӯрм хӯрдагия, санг дора. Ҳамаи ин маълумот барои шумо бепул. Давомаш, агар шумо хоҳед лечени кунед, пломба монед, дандонотона сангоша тоза кунед ва ғайраҳо, бо ин бародар маслиҳат мекунед, нархашро ба пуррагии худаш мегӯяд ки чанд пул аст ва чӣ хел лечени мекунад, чӣ мешавад, ҳамашаш ба шумо ба пуррагӣ мерасонад. Дӯстони азиз, маълумоти пурра хоҳед ки дар бораи ин бародар ё ки дар бораи кори ин бародар, дар бораи дандонатон гирем, марҳамат ба номерҳое ки дар болои экран дида истодаед, ба он номерҳо занг занед. Аз мо танҳо як пешниҳод, хабарҳои наве ки дар шаҳри Екатеринбург мешавад, ман барои шумо пешниҳод мекунам, барои он ки аз дасти мо дигар ахборот намеояд. Дигар маълумотое ки ба мо, яъне ба мардуми ғариб дахл надорад, албатта мо пешниҳод карда наметонем. фикр мекунам ки хабарҳое ки мо пешкаши шумо мекунем барои беҳбудии шумо ва барои беҳбудии саломатии шумост. То бозед дӯстони азиз. Салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Ман ҳастам Парвиз аз канали Самвой ТВ Екатеринбург. Хабари имрӯзаи мо дар бораи духтури дандон. Як бародармон тӯли чандин сол аст ки дар шаҳри Екатеринбург кор ва фаъолият кардааст ва ҳозир бошад ба худ як стоматолог як кабинет кушодааст. Мана видеоашро бинед дӯстони азиз, кабинеташ аст. Ин бародар барои мо шумо дар шаҳри Екатеринбург хизмат мекунад. Диагностика, яъне дидани дандони шумо ки чӣ касал дорад, лечени кардан дар кор ё кандан дар кор ё пломба, инаш бепул аст. Яъне маълумот гирифтан, маълумот додан барои шумо бепул аст, ройгон. Шумо дуруст бифаҳмед ки диагностикаш бепул аст. Шумо рафтен даҳани шуморо кушода дид дандонотона чӣ дард дора, воспалени дора, кӯрм хӯрдагия, санг дора. Ҳамаи ин маълумот барои шумо бепул. Давомаш, агар шумо хоҳед лечени кунед, пломба монед, дандонотона сангоша тоза кунед ва ғайраҳо, бо ин бародар маслиҳат мекунед, нархашро ба пуррагии худаш мегӯяд ки чанд пул аст ва чӣ хел лечени мекунад, чӣ мешавад, ҳамашаш ба шумо ба пуррагӣ мерасонад. Дӯстони азиз, маълумоти пурра хоҳед ки дар бораи ин бародар ё ки дар бораи кори ин бародар, дар бораи дандонатон гирем, марҳамат ба номерҳое ки дар болои экран дида истодаед, ба он номерҳо занг занед. Аз мо танҳо як пешниҳод, хабарҳои наве ки дар шаҳри Екатеринбург мешавад, ман барои шумо пешниҳод мекунам, барои он ки аз дасти мо дигар ахборот намеояд. Дигар маълумотое ки ба мо, яъне ба мардуми ғариб дахл надорад, албатта мо пешниҳод карда наметонем. фикр мекунам ки хабарҳое ки мо пешкаши шумо мекунем барои беҳбудии шумо ва барои беҳбудии саломатии шумост. То бозед дӯстони азиз.